дар шаҳри Бӯстон коргоҳи истеҳсоли сим барои сохтмони иншоот дар доираи ба фаъолият оғоз намудани марҳилаи дуюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нуртез ба истифода дода шуд. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон дар маросими ифтитоҳи хатти нави истеҳсолӣ иштирок намуда бо раванди истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот шинос шуданд. маврид ба зикр аст ки марҳилаи аввали ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нуртез дар минтақаи саноатии шаҳри Бӯстон соли 2022 ба фаъолият оғоз намуда буд. соҳибкори ватанӣ Эҳром Акрамов дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кору фаъолият қарор дода бо мақсади ташкили ҷойҳои нави корӣ, истеҳсоли маҳсулоти ба содирот нигаронидашуда, хатҳои нави истеҳсолиро ворид ва васлу насб намудааст. тибқи иттилои масъулин, дар сурати давоми сол фаъолият намудан, корхона имкон дорад ки солона беш аз 600 тонна мехи печон истеҳсол намояд. технология аз ҷумҳурии Хитой оварда шудааст ва ашёи хом аз Федератсияи Русия оварда мешавад. дар ин ҷо барои истифодаи мехҳои печон ва дар корҳои сохтмонӣ истифода бурда мешавад. зиёда аз 12 намуд мехҳои печон мо истеҳсол мекунем. дар бозорҳои тамоми ҷумҳурӣ ба фурӯш монда мешавад. бо назардошти ба фаъолият оғоз намудани марҳилаи дуюм, масоҳати умумии корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нуртез ба 5800 метри мураббаъ баробар гардида, истеҳсоли мехҳои печон аз 16 то 80 миллиметра ба роҳ монда шудааст. ашёи хом аз Федератсияи Россия ворид гардида, маҳсулот дар ин корхона бо истифода аз технологияи пешрафта истеҳсол мегардад. дар умум имрӯз дар корхонаи истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нуртез то 15 нафар бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин мебошанд. хатти нави истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нуртез дар доираи корҳои созандагиву ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба фаъолият оғоз намуда, соҳибкор Эҳром Акрамов нақша дорад ки дар рушди соҳаи саноат ва ободии диёр саҳми арзанда мегузорад. ҳамчунин дар шаҳри Бӯстон намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ганҷофар шинос шуданд. қобили зикр аст ки дар ин корхона маҳсулот аз металл истеҳсол карда мешавад. корхонаи мазкур бо саҳми соҳибкори ватанӣ Амирҷон Самадов дар доираи эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат ва бо мақсади татбиқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардидааст. бино ба иттилои масъулин соли 2023 дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ганҷофар ба маблағи 35 миллиону 214 ҳазор сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардида, шумораи кормандон 43 нафарро ташкил медод. бо мақсади тақвияти фаъолият ва зиёд намудани шумораи ҷойҳои корӣ аз ҷониби роҳбарияти корхона тадбирҳои судманд амалӣ гардида, дар 3 моҳаи аввали соли равон шумораи кормандон ба 54 нафар ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ин давра ба беш аз 9 миллиону 221 ҳазор сомонӣ расонда шуд. фаъолияти назарраси ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ганҷофар ва дигар корхонаҳои саноатӣ имкон медиҳад ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот сол аз сол бештар гардад. соҳибкорон дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро пайваста эҳсос мекунанд ва дар ҷавоб ба ин дар самти ворид намудани хатҳои нави истеҳсолӣ ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти ба содирот нигарондашуда ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ саҳми арзанда мегузоранд. зеро рушди саноат ба пешрафти соҳаҳои иқтисоди миллӣ замина мегузорад.